бисмилlah. Ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. Боз сар шид конкурси бовоҷон 88. Бо наге дай дафъа билетҳо арзонанд бародари азиз. Мошинаро диде қаторак. Хуб дӯстон, бо дабало назанем, сёмка кунем, монтаж кунем. Шӯхӣ кардам. Мошинаи фурӯшӣ дорем. Якта Lexus, якта Kia Optima. 5 та мошина, якта ига Mercedes ки суратоша мемонам, якта Opel аст ва я мемонам, якта ига Honda чӣ мегӯянд? Honda Solaris. Ба хотире ки хак набуд шофёре ки веёша биёранд. Хулоса у суратоша мемонам, баъдтар тамошо кунед. 5 мошин, а як хазаин. Хуб дӯстони меҳрубон, ай Lexus сар мекунем. Lexus 2009 4WD, документош 1 сола, дар номи бачаҳои тоҷик 1 сола ҳуҷҷат, яъне то сентябра ба ҳуҷҷатҳои Тоҷикистон дара нархнав да чӣ мегӯянд ҳуҷҷатгузорӣ кардаги. Аммо ба ин чӣ ном дора Москва 1 сола ҳуҷҷат. Хуб дӯстони меҳрубон, мошинчаи хубай, бачаҳои худман нархаш 1 миллион 370 ҳазор. хуб 1 миллион 370 ҳазор ба суми русӣ. Бартер намешава, алиш намешава, чӣ мегӯянд ба хона пуна алиш палиш намешава, да балон назанем ҳар замон ғам шунате. Мошинчаҳо шароитошу тен дӯстони меҳрубон метавонед иншоалло ба сари буланд, ба дили пир биёед чико кунед. Шумо ҳамин мошинаро бибинед, ман табестам накшаш, ман тая деҳқонӣ бурам сёмкаш кунам. Ина дӯстони меҳрубон, ин Lexus видео дуростара хоҳиш мекунам фақат паҳниш кунед. Ина ин Lexus ки шароитош тенҷанд. Мақсад и абагре магабре чӣ мегӯянд гармкунак хунукунак ҳама чиза дора иншоалло дӯстони меҳрубон. Ҳама тарафа ина Lexus. Хуб ҳозир мегзарем дар Kia Optima. Kia Optima шам дӯстони азиз Шанхай 2017. Бия бача сёмкара биқам. Иш боша Kia Optima дӯстони меҳрубон. Kia Optima 2015 солаш 1 сола ҳуҷҷат дора. Абагрев сидени зад период ҳардош и кожни салон шароитош бомба боз мегум 1 миллион 470 ҳазор. хуб дӯстони азиз, мошинае ки мебинӣ аҳя хазайнанд. 5 мошин рақамо мондагӣ илтимос кадмед. Бачаҳо бисёр медонанд ки бекор ба кор занг мезанед, мақсад интересоват мене. Худованд пулдор кунад ҳамчунин мошин суор ше. хуб аммо ҳамин имконат шароит надори, бачаҳо ғам наки барои зиндагӣ доранд, кор доранд. хуб дӯстони азиз, ишам як борга деҳқонӣ нишон метем, паузаш накун. Деҳқонӣ нишон метем, ишам ҳам хел мошини хуб Kia Optima ина касед ки мефаҳмем. Ман мошина ростиш ха намефаҳмам, навак кам сар карда истодам. Яъне ки ин мошини хубай Kia Optima 2015. Чанд владес дора, чанд хазайн дора, чанд та гузашт, чанд хазайн гузашт? Ду хазайн худа диюмиш. Диюм хазайн. Хуб нигоҳ кунед дӯстони азиз, ина абагрев сидени ҳама шароиташо дора. Салон кожа, ақиб ҳам хел шароитош тенҷ. бибинед дӯстон ки манам деҳқони нишон дода истам. хулоса аз ин ки ҳама ҳаминаи дигаҳ ку ҳамаш комфорт ай. дӯстони меҳрубон, худо нигаҳдор. Як борга ман гав мезанам, халос. Дута кли заводской дора дӯстони азиз, ина калидои худаш. хуб дӯстони азиз, нигоҳ кунед. дӯстони меҳрубон, медонам ки бисёр мошин дора занг мезанем. Ман ҳама вақт имконияту шароити зангои шуморо ҷавобтӣ надорам. Кадмед мехоҳед барои чиста рекламаи мошин дар ҳамон рақамҳои 93 ки мемонам шу ба ҳамаҳо занг бизанед. Кадмед мошин дори, мошинта биёр. Ман ба сурат намекунам. ин бародар 5 та дошт, 2 ча овар худам дидимаш ки аст чи аст, аммо 3 та гашта хай ба сурат қати мемонам. Кадмед мошин дори ҳам пеш корхона меоям, иншоалло реклама мекунам. Реклама ман арзона кай. мошиноро ососа ҳаракат мекунем ки бисёр кунем. худованд барои корту битиан кушоиш кор битиан. саломат бошед, раҳмат. ман аёқиби мемонам Opel, Mercedes ва Honda Solaris. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. боёшам арзона кан. Honda Solaris чанд сумай? ҳам та гапзан. Honda Solaris чанд сумай? ҳам та гапзан. 580 ҳазор Honda Solaris ай 2014. ҳуҷҷат чӣ дора? ҳуҷҷат 1 сола ҳуҷҷатгузорӣ, шароитош бомба. хуб мегзарем дар Mercedes. Mercedes чанд сумай? Mercedes суратҳоро дида сода 1 миллион 450 ҳазор. туғри 2011. салон шароито ҳама бомба. ина яки дар рӯи экран дида сода ичай ин Mercedes чи надора. хуб биё тамом. худо нигаҳдор. барои саломат бошед.